се намудушкати мара хама фреб кардагам ва ман мехом кам яши кора шумо накунем. Схемаи мошенникӣ дар криптовалюта ки постоянно новичокура фреб мекунанд. Салом алейкум бародаро, хушомадед ба канали Бизнес TG. Дар ин видео мо нашоти схемаи мошенникӣ гап мезанем ки чӣ хел мошеннико ба ҳар роҳ ба ҳар ҳилаву найранг мошенникоро дар криптовалюта фреб мекунанд ки постоянно дар мо менависанд ки фреб кардан чӣ хел сума гирем. В общем пеши аз ки шуморо фреб кунанд шумо бояд ин схемаро бидонед. Ҳатман ин видеоро тамошо кунед то охириша, барои ки мо дар бораи 10 та схемаи мошенникӣ гап мезанем ки частаи ҳамин схемаҳо шуморо фреб мекунанд ва видеоро дар бародаро дар дӯстотон равон кунед ки то ва ёрам бидонанд, то бифаҳманд ки чӣ хел дар криптовалюта дар фреби мошенникҳо меғалтанд. Так, якумаш ин схемаи скам телеграм каналҳо. Яъне ки ҳар хел мошенникҳо телеграм месозанд, дар оҷа сигнал метавонанд партоянд, метавонанд типа airdrop партоянд, retrandrop дига чизо партоянд, либо связка мепартоянд. Связкашон рабочая. Первый очередь шумо бигем ки 2 моҳ, 3 моҳ, 5 моҳ то 1 сола ва ё фақат подписчик ҷамъ мекунанд, чизи реальни даркорӣ метиҳанд дар шумо. Ягон фреб нест. Баъдан чикор мекунанд? Либо ва ё монети мегӯянд ки монети нав баромадаги будрои через ҳар хел кошелокҳо метамаст, ё ки через Binance Web3 кати, ё ки биржаи Bybit кати, Web3 кати бидрои бихаред. Вақте ки шумо медонед чикор мекунед, харидорӣ мекунед монета, ин монет нест, ин фейкови монета, монетаро хучон соз кардагианд. Монетои ҳастанд ки ҳамон имен ҳамон соҳиби ҳамон телеграм каналҳо ба цели мошенникӣ подписчика ҷамъ кардан, ҳар хел ҳисоб подписчик 10-20 ҳазор подписчик мекунанд ва ай ҳамин ҳисоб чикор мекунанд? Сум кор мекунанд. Вақте ки монета шумо мехаред, шумо обра дар монета фурӯхта наметавонед дар бигем ки через кошелокҳо ва мегӯянд ки ина монетаҳо скоро ҷемъ биёянд. Ман ин мара хидмат дабурам хали схема қати фан кардагианд, то есть разни схема қати фреб кардагианд ва где-то $200-300 минус рафтагим ҳамин схемаҳо. Барои ин қадар шуморо ягон группаро бовар накунед. Якум бора мегӯянд я схемаша мепартоянд, кор мекунад. Якум бора шумо ҳамҷо сум кор мекунед, якта airdrop реалия, ин бора баъдан уже монетаҳои хучон мепартоянд, силкҳои хучон ки шумо монетаро фурӯхта наметавонед, ва итоги чикор мешавед? Скам мешавед. Хуб, дигар роҳош ин связка P2P арбитраж, ки мегӯянд ки биёин мо связка дорем, связкаро метиҳем ва ай фоидааш 20%, 30% мода метиҳем. Як бор тол метиҳӣ, круг мекунем ва сеюмборашро чикор мекунем? Сум тона мегиранд, дигар сум тона наметиҳанд. Ва ё давелия шумо давал мешинанд ки як бор бо суми $500 кати кунед, баъдан шумо мебинед ки фоидааш оместа, чикор мекунед? Суми калон вложит мекунем. Хаста суми калон ки мо вложит мекунем, уже ин мошенникҳо чикор мекунанд? Дигар суми шуморо возврат наметиҳанд. Ин ба дуюм намудаш. Намуди сеюмаш сум додан дар одамои ношинос. Ин сами части ҳама бисёре ки мада менависанд нашоти ҳамин мошеннически схемо и ҳамин ай ки яъне ки сум метиҳанд дар одамои бегона ба монанди Гулнор дига хеле даги бошанд манашка кардаги ё яъне ки чикор мекунанд? Ба оси ҳамон мисол мо мусулмонем ёрдам метиҳем, гуфтам хеле фреб мекунанд шуморо. На самом деле и ҳама сами популярнейшая гарани бисёр фреб мекунанд именно ҳамин одамо, именно новичокуро одамо ки намефаҳманд. Ва ё мегӯянд ки шумо мисол $50 вложит кунед, $5000 дар як рӯз кор мекунед. Дар инвеститсия, дар трейдинг, дар сармоягузорӣ в общем нест хали ҷое ки шумо вложит кунед дар як рӯз 5-10 баробар кор кунед. Хали чи нест. Барои ин қадар ин части ошибка ки ҳамин новичокҳо мекунанд ва рӯзи нест ки дар ман ҳамин чиза нанависанд. Одамо то 50 то 100 ҳазор сомонира фреб хӯрдагианд. Именно дар ин хали схемо ҳамин яъне ки сеюм намудаш. Накунед, ягон каса сум напартоянд, суми инвеститсияра шумо ба ҳисоби яъне ки як одами дига бой намешавед. Агар ки ӯ сум кор мекардан хучон, чи дар хучон шуморо файрод мекарданд ки пул тием ба пули шумо кунанд. Пус ба пули хучон кунанд. 50 мисол ай $100, $10,000 дар як рӯз кор кунанд, чи дар кор ки мисол шуморо мегӯянд ки бия инвестируй кунед. Ё мошенниканд, так что дахали чи накунед, нағалтед дар қапи мошеннико. Дигар намуд чо мегӯям? Дигар намудаш ин обменникҳои фейкови дар биржаҳо. Ин ҳам дар P2P арбитраж дохил мешавад. Иҷа қариб 50% дар P2P, 50% бошад дар трейдинга, дар инвеститсия. В общем дар P2P ҳам хелай. Чикор мекунед? Шуморо мисол ягон блогер, ягон бигем одамое ки пеш мебаранд каналҳоро сигнал метиҳанд ки намо P2P дар мисол арбитраж связка дорем, дар инҷа мехарӣ, фалон биржа дар перевод мекунӣ
ва амхе круб мекунӣ. вақте шумо мехаред дафъамо биржа перевод мекунед, биржа надора, либо ликвидност надора биржа, либо реально аю биржа шумо обратно сумтона бароварда наметавонед. ин бирҷаро фейквия ба монанди чӣ мегӯянд, ҳамин монетҳое ки кадагиянд. Так что и чорум намудаш буд. Намуди дигааш и P2P арбитраж харидан ба чекҳои фейкви, яъне хариду фурӯш мекунанд, шумо ба чеки фейкви мепартоянд. ин схемаша ба фикрам ки бисёри P2P-шникҳо медонанд ва ҳисоби трети лица қати бисёртар фреб мекунанд. Так что будьте гуфтиён бдительни, эҳтиёт кунед, то хушрӯ проверка кунед, мегӯянд амо ки 7% як бор бибар. Дигар намудаш ин монетҳое ки шумо ояндада фурӯхта наметавонед. И чия? И реально ягон блогер, ягон одами личности, мисол как бы уже мешиносенш, чанqa анализоша мепартояд, сигналоша мепартояд ва ҳам мобайни сигналои худаш ягон сигнал мепартояд, ягон монетира мепартояд ки реально ҳо монет ҳастай дар ин. Монет ҳастай, шумо монета харидорӣ мекунед, некем дар оянда шумо монета фурӯхта наметавонед. Сабаб дар чия ки ҳамин хекадагие ки мисол дани моментҳо шумо можед омро харид карда фурӯхта тонед дар через кошелёкотон, не ки дар оянда ҳамун одами созандаи монет доступа ограничит мекунад. Так что барои ин қадар шумо бояд фундаментали анализа бидонед, чикор кунед, нигоҳ кунед ҳама тарафаи безопасности монетаро бинед, чихе кадом монетаро мисол харидорӣ кунед. Фундаментали анализ ка шумо бояд гарени риоя кунед пеш чемаи технический анализ, барои ки дар мошенникиҳо нағалтед. Так, и буд намуди шашуми мошеннический схема. Дигар монеташ рӯи сигналои блогерро. Рӯи сигналои блогерро харидорӣ накардан. Так, и чия? И ҳам ранги метавонад ки ранги шашумаш монетое ки мисол фурӯхта наметавонед, ранги медаҳед, на ки гап дар чия? Нигоҳ кунед. Ман хеле лично шидагиам, блогер сигнал метиҳо, кор мекунед, аввал в общем кор карда меред, сигналош мезгара, баъзеҳошон намезгара. Хеле в общем ҳама ҳар хеле в общем сигналошон кор мекунед, шумо доверият мекунед. Ман қариб 5-6 моҳ дар як группа будам, сигналои гарани зур медод, мисол иногда истифода мебурдам, кор мекунад, сигналош рабочий буданд. Не ки схемаи мошенникиш дар чӣ буд? Чихе мара фреб кард и блогер, вақте гуфт ки мо веб группа дорем, веб группада чикор мекунем, мо шуморо добавид мекунем, мисол на скидка қатъия, касе ки мехара бидроен, ма мисол доступаш $200 буд ёки $150 буд, ҳамин буд. Ҳо, ман харидам доступи сигналоша, баъдан дига мана ҷавоб надод. Сабаб дар чӣ буд ки и фейкви бигем чӣ буд? Просто ҳамихе ҳар моҳ қариб ҳамихе як бор ҷамъ мекард, мезгаронд сигналои то есть веб группаи фейкви буд ки ягон чӣ набуда онҷо. Ама мехаридид ра просто кидат мекард, ҳамаи группа асосиш чорнид мекард, ҳамаи группааш. Так что эҳтиёт бошед, нахаред ҳамун веб группаҳои ҳар каса нахаред, то мисол худтон надонед. Дигараш и дигар намуди схемаи мошенникӣ дар ҳар намуд сайтҳо, дар ҳар намуд ссилкое ки дар шумо равон мекунанд, дроени хехе мисол чӣ кунед, дар ҳар фейкви сайтҳо, дар ҳар ссилкаҳо надроед. Сабаб дар чия ки вақте ки шумо медроед, бисёри вақт вақте ки дуромадед, кошелёкотонро подключат мекунед, мега кошелёкта подключат ки ёки на шумо вы выиграли мисол такую-то сумму, бидроед чикор кунед, кошелёктон ё картатонро подключат кунед. Вақте ки подключат мекунед, чикор мекунанд? Автоматически чӣ сумме ки дар биржаотон, дар кошелёкотон ҳастай, снимат мекунанд. Ёки шумо мега ки электронни почта бизани сайда, медонед сайти номаълум ай, чикор мекунем? Мезанем, вақте ки задиша автоматически метавонад ки ай биржаотон, ай кошелёкотон суммаи шуморо снимат кунанд. Дигар намуди схемаи мошенникӣ и прилагат кардан дар ҳар намуд пирамидо. Ин аллакай шумо ҳаматон бародарон медонед, ман дар бораи 10 боро видео кардам, ба монанди ВКД мубудунаву дигар чизое ки мисол ба ссилкаи ҳар кас медоромадед, сумме партифтена чикор мекардед? Кор мекардед. Дар криптовалюта, мисол через криптосет мекардед шумо ҳамин корро, и чиз реально криптовалюта нестай, не ки ай сабабе ки шумо через криптовалюта ҳамин корро мекардед, ай ҳамин сабаб мо ира куш кардем дар ҳамин ҷо, барои ки декадем мода бисёри одамо гарани сӯхтанд. мисол видеои мо дар ҳамин канал ҳастад, пештар метавонед бинед, мо дар ҳамин соҳа гуфта будем. Вақте ки ҳамун нав сар шида буд, нав разгариш буд, мо гуфтем ки сумми бисёр вложить накунем, мисол схема мошенническая, бисёри бовар накарданд, не ки оқибат чахтон дидед. Так что уже медонед, равон кунед бародаротон дар дигар одамое ки ҳамин схемаҳоро намедонанд, так что шуд бифаҳманд
дар оянда агар ки бихоҳам ки дар крипто кор кунам, пас ҳамин чизо бояд ҳатман шумо бидонед чизоро. Ва охирон намудин схемаи мошенникӣ неправерении обменникое ки шумо намедонед. яъне ки харидорӣ мекунед дар як биржа ё ки мехоҳед ки USDT бихаред через ягон обменник ва обменник мошеннический обменник. ва вақте ки шумо мехаред, чикор мекунед? Шумо обратно наметавонед аёҷа сумтонам ягон чизро гирифта. Так что через обменникои фақат ба боварӣ набошам, топ обменникҳо ки харидорӣ кунед. Ай биржои дам хеле. Биржои дам ранги ҳамин неправерении обменникҳо биржои ҳастанд ки ликвидность надоранд реально. Мо шидагем, мо вақте ки P2P кардем, занимация мекардем, партидем сума ай Binance харидем, дар биржа дига бояд мо қиматтар мефурӯхтем. Вақте мепартем дар биржа ликвидность нест. Ликвидность гуфта и ҳамони количествои харидору талабота мегӯяд дар ин харидору фурӯшанда. Вақте ки набоша, шумо наметавонед фурӯхта монетотонро. Ва мо ра фурӯхтем якчанд маротиба бар ин нишистем нафурӯхтем, ай нархаш арзонтар ва мо бигем ки чишидем да сумона ай дистодем да мисола. Так что айҷа чи хулоса мебурем, чи вывод мекунем. Вывод ай меша бародаро ки чизеро ки намедонед, намефаҳмед, ай пешихтон накунед. Чизеро ки намедонед, намефаҳмед, ай пешихтон накунед ва ай ҳама хубаш ки шумо аввал ёд бигирен, омӯзишҳо бизгарен, обучениёро гузарен. Мисол ҳастай мо соли 2021 обучение дорем. Якми дар Тоҷикистон обучение мо будаги метавонед ки масалка шуда таи курса мемонам ё ки метавонед ки бинависед дар личка, дар Instagram, дар Telegram мо. ё бизгарен обучениёро, ёд бигирен. Чема ки шумо суматон ба мошенникҳо сарф мекунед, хуб уж донишатон сарф кунед, ёд бигирен. Шумо полный анализ ёд бигирен, фундаментальный ёд бигирен. Мисол схемаи мошенникӣ, общем як группа айда меғалтен ки байни мисол зиёда 300, зиёда 400 та инвесторое ки дар он группа уже чанд сола кор мекунанд, шуморо дастгирӣ мекунанд, любой схемаро медонанд, мефаҳманд аллакай ва дар инам хари мошенникҳо намеғалтен. Так что как бы обидно реально вақте ки пеши ман меянд студентҳо ай чиқадр ки дар ин ҷо гуфтем, ай сигналои ҳар хел блогерҳо монет мехаранд. Я нам хе история буд ки як бача пешам омад, гуфт ки акам хеле $500 да монет харидагиам. Чӣ монет гуфтам харидем? В общем мега ки намедонам худам, номшон даже намедонам, да монет харидай. Ҳамон суми ҳам як монет шай биржа бромада уже монет нест шидагия, я монет дигар шам бромадагия, не ки мо вая снимат кардем через кошелёку гирифтемаш, я ча натонистем вообще ваш фейк монет да. Я таригаш гирифтем. В общем бигем ки $100 мондак да, модам да $500, $100, $400 минус рафт. В общем ман гуфтам саволш додам, чӣ хете ай киҷо гирифтем монета? Гуфт ки ай як сигнали блогер, ами блогера тамошо кам, хе гуфтам ай турам харид, гарани бисёр мепаранд ва чико кардем монета харидем, ям минус рафтем. Так что бародаро, хеле примером ам метавонам ки сатош мода биёрам. Мада занг мезанам, даже бисёр мезана, кура фред мекунам, дахтора фред мекунам. Ам хе схемаи мошенникӣ кати занг мезанам, даже худш гирам мекунам ки фредом кардагиам, ай банк қарз кардагиам. Накунед, ами хубаш чизеро намефаҳмед, нарасед. Либо бихонед, ёд бигиред, баъд бикунед. Чема ки мисол 5-10 ҳазор, 100 ҳазор сомон тона да як мошенник метиҳе мерава, хубаш дар донишатон сармоягузорӣ кунед и чӣ мешава дар оянда шумо метавонед ки ҳамин пул кор кунед реально ба суми хитон. Так что даётон мегирем схемаро, 10 намуд схема метавонед як бор дигар видеоро повторно тамошо кунед ва дар комментарий бинависед ки кадом намуди схемаи мошенникиро шумо медонед ва оё дар ҳамин схемаи мошенникӣ ки гуфтам реально ягонта шумо дар ғалтидаги ҳастед. Мара хидма д3 схемаш кати реально фреб кардагиам. Чема ки ман ёд гирифтам, мисол уже сар кардам, д3 намудаш кати мара хидма фреб кардагиам ва ман мехоҳам ки ҳамин ошибкора шумо накунед. Шумо накунед ошибкора, барои ин қадар видеоро поделиться кунед ва дар канал обуна шед то видеои оянда.